футболро бештар бо пулдорӣ фаҳмидан мумкин аст. Фаҳмидани оне ки чӣ қадар аз он даромад овардан мумкин аст шуморо ҳайрон мекунад. Агар омода бошед, пас бо обуна шудан баландмаоштарин бозингаронро тамошо кунед. дӯстон, агар шумо ба тамошои футбол ва дигар навъи варзиш шавқ дошта бошед, агар шумо хоҳед ки тамошои бозиҳо бароятон боз ҳам ҷолибтар гузарад, пас ҳатман аз хизматрасониҳои ширкати 1x истифода баред. Дар 1x регистратсия осон ва пардохт аз тамоми гӯшаи канори дунё, вале муҳимтар аз он бонус то $100 дар аввалин пардохт бо промокоди тачфут. силкаи зарурӣ дар комментария. Ба ҳама муваффақият. рӯйхатро аз бозингари Реал Мадрид оғоз мекунем. нимҳимоятгар Тони Крос. шартномаи нави Крос бо даста то тобистони соли оянда амал мекунад. баъди рафтани Эден Азар, Крос акнун баландмаоштарин бозингари Реал ба ҳисоб меравад. ӯ тақрибан 400 000 евро дар як ҳафта мегирад ки дар як сол 21 миллион евроро ташкил медиҳад. Калиду Кулибали, ҳимоятгари 32 солаи сенегалӣ ҳамин тобистон аз Челси ба Ал-Ҳилол гузариш кард. ӯро бо нархи 20 миллион евро харидорӣ карданд ва маошаш бошад 30 миллион евро дар як сол таъин шудааст. ин албатта аз маошҳои аврупоӣ дида бештар аст. ба ҷуз Кулибали, нафари дигаре ҳам аст ки аз Челси барои пул шуда рафтааст. Оскар Англияро бо Чин январи соли 2017 дар синни 25 солагӣ иваз карда буд. бисёриҳо ӯро беақл номиданд, зеро дар рушди касбиаш ба ин хулоса омадааст. аммо Оскар аз аввал як ҳадаф дошт ки ҳамёни худро пурра созад. вақте ки ба дастаи Шанхай соли 2017 шомил шуд, ӯ аз ҳама баландмаоштарин бозингар дар ҷаҳон шуд. акнун баъди 6 сол ӯ ҳанӯзам дар топ 10 футболбозони маоши калондошта шомил мешавад. 30 миллион евро дар як мавсим. нафаре дар Аврупо ҳам ҳаст ки аз Оскар дида бештар даромад дорад. номи ӯ бошад Френки де Йонг аст. Френки ҳар ҳафта 620 миллион евро маош мегирад ки дар маҷмӯъ тақрибан 32 миллион евро дар як мавсимро ташкил медиҳад. дар Барселона маҳз Френки маоши баландтаринро дорад. ӯ ҳатто аз ҳамлагар Роберт Левандовски дида 2 баробар бештар музд дорад. шояд дар Испания Френки дар ҷои аввал бошад, вале дар Аврупо ӯ ин мавқеъро надорад. оиди Аврупо баъдан ҳарф мезанем, вале дар рӯйхат баъди Де Йонг собиқ ҳамдастааш нобиғаи футбол Лионел Месси ҷойгир шудааст. ӯ ҷаҳиши калон дар чанд рӯзи охир намуд. дар вақти бозӣ кардан дар ПСЖ ӯ бешубҳа дар топ 3 баландмаоштаринҳо шомил мешуд ва бо гузашти вақт ӯ каме мавқеашро иваз кард. аммо Месси имкони номашро дар таърих бо ин ном ҳам навиштанро дошт, зеро Ал-Ҳилол 1 миллиард евро дар 2 мавсим барояш пешниҳод дошт. имрӯз ҳам Месси медонад ки бо кадом роҳ маблағ ба даст дорад, зеро дар Майами ӯ 800 000 евро дар як ҳафта музд дорад ки 42 миллион евроро дар як сол ташкил медиҳад. аммо ӯ иловатан аз саҳмияҳои даста ва MLS ба худ даромад дорад. Лео дар дебюти худ муқобили Круз Азел бо голи зебояш дар дақиқаи 94 ғалаба ба дастааш овард. яке аз дӯстони наздики Месси, Неймар ҳам дар рӯйхати мо ҷой дорад. ҳамлагари бразилӣ тақрибан 930 000 евро дар як ҳафта маош мегирад ки 49 миллион евро дар як сол мешавад. ин рақамҳо шояд ба зудӣ иваз шаванд, зеро Неймар эҳтимолан тарки Париж мекунад. Нголо Канте, нимҳимоятгари 32 сола Челсиро барои пул шуда бо Ал-Иттиҳод иваз кард. маоши футболбоз бо суръати баланд зиёд шуд. Канте ҳам акнун 86 миллион евро дар як мавсим маош мегирад. тасаввур кунед, 2 баробари Неймар. Канте дигар беҳтарин нимҳимоятгар нест, зеро ҷароҳатҳо садди роҳаш шуда истодаанд, аммо ҳоло ӯ аз ҳама баландмаоштарин нимҳимоятгар ба ҳисоб меравад. Килиан Мбаппе, ҳамлагари фаронсавӣ ҳар ҳафта 1,2 миллион евро маош мегирад. ин дар маҷмӯъ 62,3 миллион евро маошро ба Мбаппе таъин мекунад. рақамҳое ки сари одамро гаранг мекунанд, аммо ба ҳамаи ин нигоҳ накарда Мбаппе нияти тамдиди ҳамкорӣ бо ПСЖ-ро надорад. собиқ ҳамдастаи Мбаппе дар мунтахаби Фаронса Карим Бензема аз ӯ камие надорад. баъди гузаришаш ба Ал-Иттиҳод, Карим дар як сол 172 миллион евро маош мегирад. 3 баробар бештар аз Мбаппе. акнун фаҳмидед ки чаро дарҳол тарки Мадрид карданро пеш гирифт. ин рақамҳо футболбозонро ба дилхоҳ чемпионат мебаранд. акнун аз ҳама баландмаоштарин футболбоз дар таърих Криштиану Роналдо. Роналду ба Ал-Наср январи соли 2023 шомил шуд. ба ӯ маоши калонтарин дар таърихи футбол пешниҳод карданд. ӯ акнун дар як сол 173 миллион евро соҳиб мешавад. барои ҳамлагари 38 сола ин маоши кайҳонӣ аст. мега гузариши Роналду ба Ал-Наср ҳам таъсири калон расонид.
нобиғаи футбол акнун нафари муҳим дар рушди футболи арабистон ба ҳисоб меравад ва бо омаданаш ситораҳои зиёде ба ин лига шомил шуданд. Ба ҳамин тамом дӯстон, навори навбатиро мунтазир бошед ва пайгири канали мо бимонед.